овозаи овоза дар барса гапи тоза. дар бораи овозаву гапи тоза поёнтар хоҳем гуфт. ҳоло бошад рӯз ба хайр мухлисон ва ҳаводорони Барселона ва салом ба онҳое ки Барселонаро ҳаводорӣ намекунеду канали моро тамошо мекунед. гуфти рӯсо ито хлеб. муҳаммад гайров бо хабарҳои шунидан дар канали Барса ТЖ ҳамаи шуморо шодбош мегӯяд. умедворам ҳамаатон хубеду даҳаи охирини рамазони бузургро бо ихлоси қоили бандагӣ пушти сар карда истодаед. акнун биёед шуморо маътали зиёд накунему дар бораи овозаву боз чанд гапи дигар суҳбат кунем. овоза ин ки ахиран афсонаи омадаи Илкай Гюндаган ба Барселона ба ҳақиқат табдил ёфт. инро ҳатто худи Хави ҳам тасдиқ кард. турки олмонӣ табор дар Барселона миёнаи майдонро қавӣ хоҳад кард. бо эҳтимоли зиёд Гюндаган барои ивази Бускетс оварда шуд, зеро бо ҳама бузургӣ ва хизматҳое ки Бускетс барои Барса кардаву карда истодааст, ӯ пир шудааст ва футболи замонавӣ пириро хуш надорад. ҳарчанд ки бо як нигоҳ ба Роналдо ва Ибрагимович ки дар 40 солагӣ боз ба мунтахаби Шветсия даъват шуд, ин фикр шояд хато бошад. аммо омадани Гюндаган танҳо овоза нест. муҳофизатгар Иниго Мартинес аз Атлетик Билбао ба Барселона меояд. агар омадани Гюндаган барои бартараф намудани камбудиёт дар хатти миёна бошад, пас овардани Мартинес ба хатти муҳофизат ки он ҷо як отряд муҳофизатгарони хуб ҳастанд, рости ками суолҳоро ба миён меорад. ин дар ҳолест ки хатти дифои Барселона ин мавсим ба таври идеалӣ бозӣ карда имкон дорад ки як рекорди бузургро аз ҳисоби кам сар додани голҳо гузорад. гуфти бобои ғулом ин Хави зашиник ҷӯшад мекунад чум? хайр бошад, албатта вазъияти Барсаро аз ҳама дида Хави хубтар медонад. темболи аз бобои ғуломда. акнун як ба лазарети Барса назар мекунем то бинем ки киҳо он ҷо қарор доранду дар бозӣ бо Хитафи дастаро кӯмак карда наметавонанд. Френки де Йонг ки дар бозӣ бо Реал миёнаи моҳи март ҷароҳат бардошта буд, бо эҳтимоли зиёд ба ҷои қонунии худ рӯзи 16 бар намегардад. аз рӯи гуфтаи Тайбон ӯ худро нағз ҳис мекунад, аммо на ба ҳадди лозима. Педри агарчи қариб сиҳат шудааст, аммо дар гумон аст ки ӯ бо Хитафи бозӣ кунад. аниқтараш ӯро дар бозии навбатӣ ки 23 апрел баргузор мешавад дидан мумкин аст. хотирраст мешавад ки Педри дар бозӣ бо Манчестер Юнайтед лат ёфта буд. якҷоя бо Педри эҳтимолияти баргаштан Кристенсен низ ки дар бозии мунтахаби Дания осеб дида буд ҳаст. 23 апрел дар бозӣ бо Атлетико аз рӯи тавсияи Тайбон ӯ 100% омода мешавад. аммо барқароршавии Усман Дембеле ки хатти ҳуҷум ба бозигари фаронсавӣ сахт ниёз дорад тӯл мекашад. на дар бозӣ бо Хитафи ва на дар бозӣ бо Атлетико акай Усмон бозӣ намекунад. Левандовскиро зарур аст мурда бо Фати ва Торресу Рафина ду бозии дигар бозӣ кунад. баргашти ӯ ба майдон охири моҳ дар бозӣ бо Бетис тахмин зада мешавад. рости то он вақт боз ягон гапи дигар нашавад. агар фикр дорам аз гуфтаҳои боло пай бурдед ки Барселона бо ки дар ин давр бозӣ дорад. бале бо Хитафе ва акнун биёед бо назардошти набудани бачавакҳои дар боло зикршуда бинем ки киҳо имкони ба майдон омаданро доранд. аниқтараш киҳоро Хави иҷозаи бозӣ хоҳад дод. рафтем. дӯстон, тамошои бозиҳои Барселонаро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ман фикр мекунам ки Хави чунин ҳаятро муқобили Хитафе хоҳад гузошт. ин ҳаят қариб ки аз ҳаяти бозии қаблӣ фарқи нахоҳад кард. Тер Штеген дар дарвоза, Араухо, Кунде, Балде ва Гарсия чоргонаи хатти дифоъро ташкил мекунанд. Кесие, Бускетс ва Гави дар миёнаи майдон ва Левандовски бо Рафиня ва Ансу Фати дар ҳамла. бо ин бозӣ Барселона ба силсилаи аз 4 бозие ки дар моҳи апрел баргузор мекунад ва дар сурати ғолибият дар ин бозиҳо чемпион мешавад оғоз кард. айни замон Хитафе дар мақоми 16 ҷадвали Ла Лига ҷойгир буда чандон ҳоли хуб надорад ва зиёда аз ин Хитафи аз дастҳое мебошад ки зиёд гол сар медиҳад. баръакси кор, как раз гуфти Игнат Петрович, Барселона аз дастҳое мебошад ки аз ҳама зиёд гол задааст ва бо эҳтимоли зиёд дар ин бозӣ низ мезанад, зеро агар назанад намезанаду, аммо ана баъд кор ҷазирабод мешавад, чунки дар пеш Атлетико Мадрид, Райо Великано ва Бетис меистанд ки гуфти бачаҳои гузари мо бачаи ҷайра нестанд. аз онҳо холстонидан ба ситам баробар аст ва албатта на танҳо Хави, балки ҳама бозингарони Барселона инро хуб мефаҳманд.
хотиррасон мекунем ки бозии худро Барселона дар сафар баргузор мекунад ва он дар вақти барои ҳамаи мову шумо қулай соати 5:15 вақти Москва ва 7:15 вақти душанбе баргузор мешавад. Барои ҳама тамошои хубу хуш, барои мухлисони Барселона ғалабаи деринтизор. Барои имрӯз тамом. Моро дар Instagram ва Telegram ҳам тамошо кунед. Зиёда аз ин фикру андешҳои худро нависед. Дар комментарияҳо фаъол бошед. Мо бошем барои шумо нашрҳои тару тозаро пешниҳод мекунем. Поёни ин видео мондани як лайкро фаромӯш накунед. Сипос барои таваҷҷӯҳ ва барори кору муваффақият. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бачаҳо чаб. Дар паноҳи Аллоҳ.